Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 13 сентябри соли 2023 мебошад ва ман қарор дорам дар хонаи акаи Абдулло. акаи Абдулло ба парвариши кирми калифорнигӣ ва биогумус машғул ҳастанд. ана ин кирмҳои акаи Абдулло ниҳоят серкирм заминаш ҳам. ин кирми лойхӯраки худамон боринасу номаш кирми калифорнигӣ. мана бинед ин чӣ рол мебозад ин кирм? акаи Абдулло ҳозир худаш гап мезанад. акаи Абдулло, салому алейкум. хуш омадед ба гурӯҳи мо. деҳаи бағалаки шаҳри ҳисор қарор дорем. акаи Абдулло, ҳамин кирм барои чӣ шумо парвариш мекунед? чӣ хосият дорад? чӣ истеҳсол мекунад ин кирм? ма кантарак қаламчи ангур шунондагиам, 6-7 сол шуд лимон шунондагиам. барои ҳамина ҳосили 2-3 сол нигаҳ мекунам, ҳосили хуб наметиҳам. дар ҳамҷа 2 каду буромадай, зиёда 100 та каду зиёд дора. ҳамун ина ҳамҷа худаш буромадагай, на об додаги, ҳозир на нишон дор метиҳам. додаги, ҳозир нишон метиҳам. пешам нарафте. ҳозир нишон метиҳам. ин айрӯи манам агар ҳамин навкорем кирм чӣ рол боз мекунад? порӯям мехӯра. кадом порӯя? пори гов, пори гӯспанд, пори буз, ҳамина мегира мегузарона аз шикамаш. мегӯян то 10-12 маротиба ай пори пӯсидагӣ хубтару беҳтару он микроэлементае ки дар барои парвариши дарахтон дар кора, ҳамин дар дурuni ҳамин ҳастай. чӣ қадар беҳтару хубтар афзоиш меёбад, дарахта мерасонад. беҳтарин чия ҳам кирмш. биед ман худам гӯям, худам гап занам. ҳамдиёрони азиз, ҳамин кирме ки дар ҳамин ҷо ҳозир дидем, ин кирм истеҳсол мекунад, поруро хӯрда ман хеле сиёҳзамин истеҳсол мекунад, яъне биогумус аз худаш истихроҷ мекунад. манам ин кирмҳо поруро ки додед, пори свежиро бинед чӣ бисёр поруро хӯрда, ин пору буд. ана ҳозир баъди хӯрданаш бинед сиёҳзамин шудааст. сиёҳзамини нам бинед, ана ҳам лой намешавад, ана бинед, ҳам бо резонак. ана дидед, ана ман ҷиқидам ҷамъ шуд, бо меҷиқид резонак. мана дастам ҳатто он қадар чиркинам нашуд. ана бинед кирмҳоро. ҳамдиёрони азиз, бо ина бинед, як бори дига такрор мекунам. кирми калифорнигӣ ин ба монанди кирми лойхӯраки худамон аст, лекин ба ин пору метиҳед. ин поруро хӯрда аз худаш биогумус истихроҷ мекунад. яъне 30%-ро мехӯраду 70%-ашро поруи биогумус карда баргардонда ба шумо медиҳад. ана ҳамдиёрони азиз, акаи Абдулло дар ҳамин майдонҳои калон ҳамин сол мана болошо алаф партофтагӣ ки нами напарад, ин дар нами меистад, пору медиҳаду баъд болош алаф мепартояд. дар майдонҳои ҳамқи калон биё кирм дастрас карда, кирмро харидорӣ намуда оварда биогумус истеҳсол мекунад. ҳамҷо ҳозир мерем навор мегирем. акаи Абдулло, шумо гуфтед ки як 10 квадрат кирм фурӯхтанӣ ҳастед, дуруст? акаи Абдулло, як 10 квадрат кирм фурӯхтанӣ буданд, бо кадом нарх мефурӯшед шумо? ман аз 4 нафар 4 нарх кирм харидагиам. аз 4 кирм фурӯш, аз 4 кирм фурӯш. аз 4 одам харидагиам, фурӯша гирифта овардан. ҳамин касе гирад, ҳамун харидагиам касе ки мисол ман фурӯхта буд, 1.5 баробар кирма зиёдтар, хубтар, яше ки бананда тайёр карда метиҳам. нарх 1 метри квадратиш 2 банан мешавад. 3 банан. 3 бананда шумо кирма қатъи ҳамин пору алдараш карда метиҳед. сер кирм карда. чанд пул нархаш? 1000 сомон. 1000 сомони 1 квадрат. 3 банан кирм 1 квадрат карда метиҳед. рафтем аку шумо ҳамун кадуро нишон диҳед. ҳамдиёрони азиз, акаи Абдулло моро назди буттаи каду овард. акаи Абдулло, фикр мекунам инҷода як 20 та каду, 30 та каду шинондагӣ бошед. چی کردن میریم باینده همین یک تا نه همین یک تا ما پیش رفته همینا یکم بود بروی همینجا چند بود تکدوه
дута бута каду ай. як табу. Як бутаи каду, дута гуфтед ку? Дар болои пору дар кунҷи у тараф. Бе тасдиқ кунед. Тасдиқ кунед. Кани инҷо кони ягон ташинондагӣ нест дар инҷо. Бардоре кани. Реша надоре дар инҷо ҳамин. Не, реша нест. Кани ҳамон бута ёбед ки ман нахо як бута каду. Як бута каду чанд дона бастагӣ тахминан? Зиёда аз ҳамонхелин каду 100 як дона кадуи буромадагӣ. Сабабаш чия ки ин қадар бисёр бастагӣ ин қадар? Ҳари сабабш ман ҳам порӯе ки дар агами хован ҳам сабабш анами. Биёгумус. Биёгумус. Як бута каду ҳамдиёрони азиз аз як бута каду бинед чӣ қадар да ман истед ман наворо аз навашро гирам барои чоп кардан. Ҳамдиёрони азиз дуюм наворо тамошо кунед. Кадоми дар гурӯҳи ангуру ва боғ аст. Оиди ҳамин як бута кадуро мебинем ки чанд қадар аст.